Ассалому алайкум биянагони гиромӣ. Ба нашри навбатии барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Шодию нишоти мухлисони футболи тоҷик баъди ғалабаи дастаи мунтахаби кишварамон дар даври ҳафтуми бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 дар Қатар ва Осиё 2023 дар Чин бар дастаи Муғулистон ки меҳмони варзишгоҳи марказӣ шуд нарафтааст. Албатта ҳар як ғалаба умеди моро барои рохати мустақими дастаи мунтахаб ва бозиҳои ҷоми Осиё 2023 бештар мекунад. Баъди лад бардоштани Искандар Ҷалилову Фарҳод Восиев ва бозӣ накардани Эҳсони Панҷшанбе аз барои кортҳои зарди зиёд моро каме дар ташвиш гузошта буд. Аммо шогирдони Усмон Тошев шӯълаи умедро дар дилҳо барафрохтанд. Тамошо мекунем. бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Муғулистонро беш аз 9000 тамошобинон дар варзишгоҳ тамошо карданд ва футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонистанд хеле барвақт дар дақиқаи сеюм тавассути голи задаи Манучер Ҷалилов ки голи 18-уми худро дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба самар расонид ба сафи пеш бароянд. Ва Манучер ҳам либоси Искандар Ҷалиловро пӯшида барои дастгирии ӯ ки лад бардоштааст дар ин бозӣ иштирок карда натавонист ба ҳусни таваҷҷӯҳ ҳам фаро гирифта шуд. Футболбозони мо то дақиқаи 11-ум бисёр лаҳзаҳои ҷолиби голзаниро ба вуҷуд оварданд. Ин партофти Муҳаммадҷон Раҳимов буд ки мову шумо дидем ва дар ҳақиқат аз канори чапи майдон инро сармураббӣ ҳам қайд кард. имрӯз Муҳаммадҷон Раҳимов хеле хуб бозӣ кард. Дигар фурсатҳои барои голзанӣ барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон буданд. Ҳатто мо 2 маротиба голро ҳам задем, аммо бо вайрон кардани қоида он сурат гирифт. Ва ҳоло бори дигар мо як лаҳзаи дигарро мебинем ки аз масофаи дур зарбаи ниҳоят хуби Комрон Турсуновро дарвозабон баргардонид. Баъдан бозӣ баробар шуд то нимаи дуюми вохӯрӣ ки мо баъдан боз як 2 фишори дигарро ҳам иҷро кардем. Дар ҳайати даста бозигарони дигар ҳам иваз шуданд ва ин навбат тавонист Алишер Ҷалилов ҳисобро дар дақиқаи 50-ум ду боло созад 2-0 ва барои мо боз задани голҳои дигар ҳам лозим буд то ки мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқот беҳтар кунем ва дар ин нишондод аз дастаи Қирғизистон пеш бароем. Вале инҷо бубинед ин ҳуҷуме ки хеле хуб буд. Эргашев тӯбро ба қафо партофт ва Манучер ба он расиду дар натиҷа тӯб роҳи дарвозаро пайдо кард дар як ҳолате ки дар ҳақиқат дарвозабон ин тӯбро нодида гирифт. Вале баъди он ки ба майдон Шаҳром Самиев баромад тарзи бозӣ дигар шуд. Инчунин Алиҷони Айнӣ ҳам бори аввал ба майдон омад. Шаҳром Самиев, Тавризи Давлатмир, Абдулмумин Забиров инҳо бозигароне буданд ки хати ҳам муҳофизат ва ҳуҷуми моро беҳтар карданд ва дар натиҷа Шаҳром Самиев дар дақиқаи 87-ум голи сеюми дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ба нишон расонид ва мо бо ҳисоби 3-0 ғалаба кардем. Аммо камбудиҳо ҷой доштанд. Инро нодида гирифтан зарурат нест, чунки дар пеш бозиҳои ниҳоят муҳим бо дастаи мунтахаби Япония ва ҳамчунин Мянмар мавҷуд ҳастанд ва бояд боз ҳам хубтар омода шуд. Мы, в принципе, готовились и говорили долго, много, и чтобы мы быстрый гол забили вообще. Потому что, чтобы раскрепоститься, нам это нужно было. Но мы забили первый гол, а он получился немножко пошел во вред. Но с другой стороны, понимаете, мы знали, что они будут хорошо обороняться. Мы хотели фланги подключить с флангов, хотя мы так не играем, но хотели средним длинным пасом сыграть. Но, видите, вот вчера я вам говорил, что не хватает у нас международного опыта. По отдельности ребята играли, но наша команда немного играла. Те игры, которые мы сыграли, это очень хорошо. Но нам нужно еще больше, чтобы мы вот эти ошибки в товарищеских играх мы видели и устраняли. Чтобы вот в этих играх вот таких перепадов не было. Это только дает, когда вы играете с сильным соперником, товарищеские игры. Пусть мы проиграем, пусть выиграем. Но вот это они должны сами убедиться, что у них есть вот этот перепад. Когда мы устраним вот этот перепад, я думаю, что у нас будет еще лучшая игра. Дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон бори аввал дар таърихи футболи мамлакат футболбози аз ҳама ҷавонтарин Алиҷони Айнӣ дар дақиқаи 85-ум ба ҷои Парвиз Умарбоев ба майдон омад. Дар ин бора назари мураббии даста Усмон Тошев чӣ гуна аст? Бишнавед. Знаете, вот по нему я скажу, вот такие игроки делают футбол. Это таланты. Они, может быть, немножечко капризные, они, может быть, немножко по-другому думают, но футбол делает таланты.
И я рад, что у нас есть такой футболист. У нас есть еще такие футболисты. Я вам говорил, что мы их будем привлекать. Пусть где-то еще не вошел. Когда я его подозвал, он улыбался. Я ему задал вопрос: боишься выходить? Не боишься? Он говорит: нет, не боюсь. Давай, выходи, играй. Я думаю, что строго на них не надо смотреть, да, а это таланты. Я думаю, что так же, как и Парвиз, так же, как и Алишер, так же, как и они все, Эхсон у нас сегодня не хватало, того же Джалилова, Искандара не хватало, они будут делать футбол, это хорошие футболисты. дастаи истиқлоли душанбе пеш аз анҷоми давраи гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар ҳайати худро ба мавсими соли 2021 мушаххас кард. дирӯз истиқлол шартномаи худро бо се футболбози нави худ ки намояндагиро аз кишварҳои ҷопон, ҳолланд ва украина доранд ба имзо расонид. барои рӯшанӣ андохтан ба ин масъала гурӯҳи эҷодии мо роҳи варзишгоҳи марказиро пеш гирифт. дастаи истиқлол ҳамоно тайёриро ба мавсими нави футбол ва хусусан бозиҳои лиги чемпионои осиёву суперҷоми тоҷикистон идома медиҳад. виталий левченко, сармураббии дастаи истиқлоли душанбе, барои интихоби футболбозони беҳтарин таи 2 моҳ беш аз 10 нафар бозигаронро аз имтиҳон гузаронид. ниҳоят ба чемпион муяссар шуд ки баъди тамринҳо дар туркия беҳтаринҳоро интихоб намоянд. пеш аз ҳама ба истиқлол омадани аввалин футболбози ҷопонӣ худ пешравӣ хоҳад буд. риёта нома ки собиқан дар дастаҳои СКА Хабаровски Россия, Раднички Сербия, Рудари Черногория ва Медзии Япония бозӣ кардааст, ба ҳайати истиқлол пазируфта шуд. риётаи 30 сола нимҳимоятгар буда таҳти рақами 17 бозӣ мекунад. андрей мишенко аз украина муҳофизатгар аст. виталий левченко дар баробари алексей ларини украинӣ дуввумин муҳофизатгарро ба истиқлол овард. дараҷаи футболи украина ба мухлисони футбол маълум аст ва ҳоҷат ба тавсиф нест. ӯ таҳти рақами 3 ҳунарнамоӣ хоҳад кард. пештар дар дастаҳои олимпики украина, Макаби Исроил, СКА Хабаровски Россия ва Окжетпеси Қазоқистон майдондорӣ кардааст. охирин бозигаре ки ба ҳайати истиқлол пайваст ин Ҳусейн Доган аз Ҳолланд мебошад. аслан ӯ дар оилаи курдтабори кишвари Туркия дар шаҳри Гаагаи Голландия соли 1994 ба дунё омадааст. ин бозигар дар дастаҳои Спарта, Топи Ос ва НАК Бредаи Голландия ҳунарнамоӣ намудааст. узви дастаи мунтахаби то 18 солаи Голландия буд. ҳамлагар 26 сола таҳти рақами 7 дар истиқлол ба майдон хоҳад омад. дар қатори бозигарони мазкур истиқлол боз бо чанд тан аз футболбозони беҳтарини кишвар шартномаашро ба имзо расонид ки онро аз барномаи гирди як даста тамошо хоҳед кард. В принципе, да, мы по позициям укомплектовали, взяли 3 легионеров, плюс Леша Ларин у нас был, как бы остался. А так взяли Мищенко Андрея, Нома взяли японца, взяли Хусейна голландца, но он турецкого происхождения. В принципе, наш менталитет понимает, и наши все, как бы, сейчас адаптацию проходит, наши все требования то же самое, потихоньку привыкают к нашим требованиям. Как состояние тех игроков, которые пришли к вам? Нема самый больше понравился, потому что он был готов, он проходил сборы в СКА Хабаровске, и практически был готов. То, что касается Мищенко и Хусейна, они немножко в разобранном состоянии приехали, поэтому им надо больше времени, чтобы прийти в нормальное состояние. А насколько контракт у них заключен? Контракт заключен на год, но мы все понимаем, что у нас есть в Лиге чемпионов задачи, и под Лигу чемпионов мы брали футболистов. Поэтому, если мы в Лиге чемпионов решим свои задачи, то, естественно, ребята все будут дальше продолжать работать по своему контракту. Если нет, то тогда будем искать компромисс. Мы видели, что в Турции были очень много кандидатов на позициях, даже из Швеции. Вам не понравились? Не то, что не понравились, просто ребята приехали в разобранном состоянии, их надо готовить. У нас времени нет готовить, поэтому мы из этих позиций исходили. Плюс здесь были тоже в Душанбе на первом сборе ребята, то же самое, они подошли нам по своим качествам, по своим кондициям, поэтому мы от них отказались. Это нормальная практика. Футболист подходит или не подходит под ту игровую схему, которую проповедует тренер. Это нормально. То есть мы команда готова к Лиге чемпионов?
Но мы готовимся, у нас задача стоит в Лиге чемпионов, поэтому вся подготовка направлена на Лигу чемпионов. Мы хотим как можно лучше сыграть в Лиге чемпионов, все-таки мы будем представлять свою страну, поэтому мы не хотим ударить грязь лицом. федератсияи футболи тоҷикистон эълон кард ки бозӣ барои суперҷом ё ҷоми олии кишвар байни дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Равшани Кулоб 3 апрел дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор хоҳад шуд. Тамошои он барои мухлисон дар варзишгоҳ ройгон аст. суперҷоми тоҷикистон маротибаи 12 гузаронида мешавад. Он аз соли 2010 шурӯъ гардидааст. дастаи Истиқлол 9 маротиба тавонистааст ки ин ҷомро ба даст оварад. ҳанӯз ин даста соли 2010 аввалин ҷомро соҳибӣ карда, танҳо солҳои 2013 ва 2017 имкон наёфтааст ки онро бетаъхир ба номи худ марбут созад. Равшани Кулоб дар вохӯрӣ барои ин ҷом Регри Тадазро шикаст додаасту соли 2017 ҳосилоти фархор дар ҳамин варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бар Истиқлол бо нишондоҳи 2-1 пирӯз гаштааст. ин навбат суперҷом насиби кадом даста мегардад? рӯзи 3 апрел маълумот хоҳем гирифт. рӯзи 4 апрел мавсими нави футболи тоҷикистон байни дастаҳои лиги олӣ шурӯъ хоҳад шуд. яқин аст ки дастаҳои Истиқлол ва Равшан дар даври аввал ширкат нахоҳанд кард, зеро ин дастаҳо як рӯз пеш дар суперҷом байни ҳам рақобат мекунанд. чун аввалин тағйиротро дар оғози мавсим мебинем, дур нест ки бо сабаби иштироки дастаи Истиқлол дар ҷоми лиги чемпионҳои Осиё ва Равшану Хуҷанд дар ҷоми конфедератсияи футболи ин қитъа дигар тағйиротҳо ҳам дар мусобиқаи имсола ба чашм хоҳад расид. ёд раст мешавем ки дар чемпионати имсола 10 даста барои унвони чемпионӣ мубориза мебаранд. ҳамкориҳои судмани дуҷонибаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон густариш меёбанд. ин ҳафта дар шаҳри Тошканд мулоқоти кории ноиби аввали президенти Ассотсиатсияи футболи Ӯзбекистон Равшан Ирматов бо ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷӯразода баргузор шуд. дар мулоқот рушду оммавигардонии футбол дар ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ва ҳамчунин ҳамкориҳои доимии ду федератсияи миллӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифтанд ва нақшаҳои баргузории бозиҳои дӯстона байни тимҳои миллии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон дар силу солҳои гуногунро баррасӣ карданд. зикр гардид ки ташкили бозиҳои байналмилалӣ ба рушди на танҳо футбол, балки муносибатҳои дӯстонаву бародаронаи ду кишвар мусоидат хоҳад кард. дастаи мунтахаби футболи Ӯзбекистон низ тайёрии худро ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва Осиё 2023 идома дода, ду бозии таҷрибавии худро ҳафтаи гузашта анҷом дод. шоми дирӯз футболбозони ӯзбек аз дастаи Ироқ бо натиҷаи 1-0 дар варзишгоҳи бунёдкори шаҳри Тошканд ба бохт рӯбарӯ шуданд. ягона голро Шерко Карим ба дарвозаи Ӯзбекистон зад, аммо футболбозони ҳамсояи кишвар бар дастаи мунтахаби Гана 4 рӯз пештар пирӯзӣ ба даст оварданд. тамошо мекунем. футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар муқобили Гана бозии хуб нишон доданд. Абрамов сармураббии ин даста ҳамаи бозигарони беҳтарини Ӯзбекистонро гирди ҳам оварда буд ва онҳо тавонистанд дар дақиқаи 4 ҳисобро боз кунанд ва фишорҳои зиёди онҳо ба он овард ки Отабек Шукуров тӯбро хеле хуб гирифт ва ҳамин гуна ки ҳоло мову шумо мебинем ҳисобро боз кард. ин ягона тӯб дар қисми аввали вохӯрӣ буд. баъдан ҳуҷумҳои тарафайн дар майдон эҳсос гардид ва футболбозони дастаи мунтахаби Гана дар дақиқаи 70 тавонистанд ки ҳисобро баробар кунанд. Исако Абдул аз масофаи дур тӯбро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон зад ва ҳисоб баробар шуд. аммо ин ҳисоби баробарӣ дар бозии ин дастаҳо дер идома наёфт. пас аз 2 дақиқа футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бори дигар бартарии худро бо гол анҷом доданд ки ҳоло инҷо мебинем хатои муҳофизатгар ва дар натиҷа Машарипов ба тӯб соҳиб шуд ва тӯбро ба нишон расонид. ин голи дуввум тақдирсоз омад. дар ин баробар дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб бар дастаи мунтахаби Ҳиндустон бо натиҷаи 6-0 пирӯз гардид. ин дастаҳо ҳам ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон омода мешаванд. дастаи мунтахаби Қатар бошад дар баробари дастаи мунтахаби Озарбойҷон бозии дӯстонаи худро анҷом дод. ин вохӯрӣ дар шаҳри Венаи Австрия баргузор гардид ва дастаи Қатар дар он пирӯзӣ ба даст овард. ҳарчанд дар дақиқаи 16 Рамил Шайдаев баъди вайрон кардани қоида аз зарбаи пеналти ҳисобро боз кард, футболбозони дастаи Қатар ба худ омада дар дақиқаи 55 тавассути голи Ҳасан Алҳайдус ҳисобро баробар карданд аз зарбаи пеналти ва баъдан дар дақиқаи 58 ҳамин бозингар боз як тӯби дигарро ба самар расонид ва онҳо ба ғалаба ноил шуданд. тавре мебинед Қатар ки мизбони бозиҳои ҷоми ҷаҳон аст, бозиҳояшро хуб
анҷом медиҳад. дастаи алаи оши қирғизистон ки ба он мутахассиси тоҷик нуъмон юсуфов машқ медиҳад, дар даври дуввуми лигаи бартари қирғизистон аз дастаи абдишата дар майдонаш бо натиҷаи 4-0 мағлуб шуд. ин наворҳо ба дасти мо расид ва ҳоло манзури шумо мегардонем. дастаи нуъмон юсуфов дар чемпионати нави қирғизистон дар бозии аввалаш бар Каганат бо ҳисоби 2-1 зафар ёфт ва акнун дар бозии даври дуввум бо абдишата дар майдонаш қуввоз буда метавонист бо пирӯзӣ ба зинаи аввал барояд, аммо ин тавр нашуд. футболбозони дастаи абдишата бо зарбаҳои Данила Сакирченко дар дақиқаи 30, сипас Кирилло Пратсишин дар дақиқаи 48, Мақсад Аликулов 74 ва Владислав Кабачевский дар дақиқаи 87 4 тӯбро ба дарвозаи соҳибони майдон заданд. дар натиҷа баъди ин дастовард футболбозони дастаи абдишата ба зинаи аввали ҷадвали мусобиқот баромаданд бо 6 имтиёз, Алга дар зинаи дуюм бо ҳамин миқдори холҳо ва Каганат бо 6 имтиёз дар зинаи сеюм ҷойгир шуданд. Алай бошад ҳамагӣ 3 имтиёз дорад ва футболбозони дастаи Алай акнун бозии навбаташонро рӯзи 3 апрел баргузор мекунанд. ҳафтаи гузашта дар майдонҳои футболи кишварҳои Осиё муборизаи барои ба даст овардани унвони чемпионӣ ва ҷомҳо идома ёфтанд. дастаи Трауи Ҳиндустон бе иштироки узви дастаи мунтахаби кишвар Комрон Турсунов ба мағлубият дучор гардид. ин вохӯрӣ дар идомаи даври панҷуми гурӯҳи чемпионии Ай-лига сурат гирифт. шояд набудани Комрон Турсунов эҳсос гардид ки футболбозони дастаи Трау натавонистанд дар сафар бозии хуб нишон диҳанд. ҳарчанд дар дақиқаи 24 тавассути голи задаи Синхи ҳоло мо шумо дидем ҳисобро боз карданд, аммо ин голи дар қисми аввалзадаи онҳо дар қисми дуввум қуввати худро гум кард ва футболбозони дастаи Гокулам Керала тавассути голи Шариф Муҳаммад дар дақиқаи 72 ҳисобро баробар карданд. баъдан Бену дар дақиқаи 74 голи дуввумро зад. дар дақиқаи 77 Антви муаллифи голи сеюм шуд ва дар дақиқаи 8 вақти иловашуда Рашид голи 4-ро ба самар расонид. дар Ай-лига ки аз дуввумин дараҷаи футболи Ҳиндустон ба ҳисоб меравад, 6 даста барои унвони чемпионӣ мебориза мебаранд ки Трау ҳоло дар зинаи сеюм қарор дорад. дар ин ҷо Гокулам Керала дар ҷои аввал, Черчил Брадерс дар ҷои дуюм мебошанд. баъдан дар ин ҷо ҳамчунин дар ҷои 4 Панҷоб, Реал Кашмир ва Муҳаммедан Калката дар зинаи 6 ҳастанд. дар гурӯҳи Б Айҷал, Судева Дели, инчунин Ченай Сити, Индиан Эроус ва Нерока ба ҳам муқобилат менамоянд. чун мо ин бозиро дӯстони гиромӣ тамошо мекунем, ҳоло даври он расид ки голи 4-ро аз ҷониби Рашид ҳам бубинем. ин ҳамин 7-8 дақиқа аст ки голи 4 роҳи дарвозаро пайдо кард. ба ҳамин тартиб дастаи Гокулам Керала дар мавсими имсолаи чемпионати Ҳиндустон ғолиб омад дар Ай-лига. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи футболи Осиёро ба анҷом мерасем. боқӣ сеҳатмандию пирӯзии шумо орзуи мост. хайр, то бозид, худро эҳтиёт кунед.